Бардорам ада салом алейкум, ман ҳастам бо шумо Муҳаммад Шарипов ва хуш омадем ба канали Эсим Шарипов. Ҷавоб мешавад бардоро дар саволҳои шумо ки дар видеои пешина нависондагӣ буден. Оиди блогерӣ бо саволотон мондед, бора марҳамат бардоро ҷавобо. ва бардоро шумо дар комментария нависед ки мухлиси Макс Холлоуэй ҳастен ё ки нестен ва ба фикри шумо ки дар ин бои дар пеш истода мезана ё не. Ва албатта ки агар шумо мухлис бошен ё ки битонен угадат карда ки мезана ё ки не, ё ки дар ҳарифаш бовар дошта бошен ё ки дар худаш, шумо метавонед дар ин кортон бо бародаро бурд кунед. Ссилкае ки дар комментария видео аст, метавонед бигзарен, ставка кунед ва бурд кунед. Тарзи канал кушода нишон медоҳед акаҷон. Ссилка мемонам брат дар описанияи видео, медрой подробно тамошо мекунед. Ва бародаро пешакӣ бугум ки бисёр саволое ки мақсади видео хади бошам, ссилка мемонам, медроем подробно тамошо мекунед. Як дуюмаш ки агар мисол як савола дусе одам як хела савол дода боша, агар ман саволи як кас ҷавоб метам, мисол хафа нашен ки ягонтата нахондум. 3-4 кас мисол як савола ки савол бута, ман як таимда ҷавоб метам, 2-3 кас дига уже ҷавобша ай мегира ку шар неста ки саволи ҳамара ма бихонам. Як хела савол боша агар. Friend Production салом алейкум. Алейкум салом. Ака ма як савол не, як чанд савол дорам. Ма видеоам авторская. Мисол звук не ки монтажаш дар рӯи экрани видео сурат мемонам. Худам съёмка мекунам. Музикаҳое ки мемонам аз YouTube худаш мегирам. Ҳамира мегуфтен ки ма дар YouTube монетизация роӣ мекуна ё не. И подкаст мешава, мақсад та звук дори, сурат мемонӣ, оиди ягон тема гап мезанӣ. И видеои худ ҳисоб мешава. Видеоира мисол аз худи YouTube наги, мисол ҳамун ягон видеоро аз худи YouTube наги намон. На пуч гап назай хеда намешава. На машмуда як мисоли оддӣ меёрам. Аввал мешид ина канали спортивни мара агар тамошо карда бошен, ноҳози ман дар канали спортивни худам ҳастам. Аввал ман худам набудам, звукам буд. Монетизация қабул накардан. Ана пеш ай як канали дига ҳам хеле ҳастай, ура қабул кардан. Пешаки и хел корум мешид. Ҳозир правилои YouTube бо қин шидистай. Дар як чизои проблема мекунанд ки фикр мекунӣ но чиз проблемае. Ай худат меша агар сурат боша, яъне ки видеои набоша ки та YouTube гирифта бошӣ, ай пуштиш гап зада бошӣ. Муҳиддин Доҷоҷонов салом алейкум ака. Алейкум салом. Ман мехоҳам фаҳмам ки ҳамин видеоро аз дур снимат мекунӣ ку овозша чӣ хел кунем ай дур бе овоз мешава ку. Видеоро вақте ки ай дур снимат мекунанд одамо, микрофона отдельно истифода мебаранд. Хатия ҳозир ман ина снимат кардастам, камераи ман да не микрофон, да камера часпидагӣ нест. Ин микрофон дар компютер. Дар камера отдельный звук запис мешавад. Дар ин микрофон отдельный звук. Баъд дар монтаж ма звуки ира қатъи звуки ӯ рост мекунам. Ана дар вақте ки одам айдур снимат мекуна, мисол ягон пранка тамошо мекунед, ягон скрити камера тамошо мекунед, одам да 100 метр дурай камераш кардаисан айдур, овозаш чотко омадаисан. Дар оҷа чӣ хел кор мешавад? Ё ки через телефон, ё ки дар телефон микрофон мезананд, ё ки специални микрофон аст петличка, мисол ҳамура метавонед дар телефон бизанед, метавонед ягон рекордер бизанед, ё ки просто мумкине ки дар худи телефон диктофонша гирён кунед, дар даст бихапӣ бисёри пранкеро мекунанд. Дар худи ҳамун запис мешава звук дар диктофони ҳамун телефон. Баъдан звуки камера отдельно запис кардагиаст. Ира дар монтаж ба туғри мекунанд. Ӯ звука қатъи звуки камера. И корро монтаж мекунам. Азамдин Ҳабда ака ба ҳамаи канали ман мешава монетизация гирён карда 1000 подписчик ва 4000 соат тамошобин видеоша худам съёмка кардагим. Видеош агар ай худат боша, ранги я бародар мада дар Instagram нависонда буд ки мега ака видеош ай хма медорам видеои прикол ай Instagram скачат кардагиай бо Instagram. Думбаду монтаж карда музика мондай партофта мега ака ай хма мега ма худам монтаж кардагим. И хеле дар назар надошта боша. Ай худ гуфта ты худат снимат мекунӣ, ты худат гап мезанӣ, ты худат баромад мекунӣ. Мақсад автори видео ты мешавӣ. Автор яъне соҳиби ҳам видео худат бошӣ мешава. Саша Ҳамидов салом ака. Мамаш шумо ба компютер ба кадом программа монтаж мекунед? Adobe Premiere Pro. Friend Production салом ака. Як чанд савол дорам. Видеома рӯи ина бу бародар ду бор нависондан чӣ дакор? Салом алейкум бародар. Барои чӣ оформлени канала қатъи сурати главни иваз карда намешава? Ба компютер мешава, ба телефон не. Сабаб дар чист? Сабабша худат гуфтести. Ба компютер мешава, ба компютер бикунша. Ба телефон ҳам мешава, ба телефон мешава, фақат версияи ПК да буд рӯи. Общий версия. YouTube до вақте ки через дар телефон шумо медоред через приложение, полни версия ҳуй намешава. Барои кора кардан через Google медарои YouTube общий версияш медарои версияи ПК, версияи барои компютер. Чӣ хеле ки дар компютер ҳуй меша, дар телефон ҳам версия ҳуй меша, ба дар оҷа ҳамаи корта карда метавонӣ. Савол да худ ҷавоб додаӣ. Садои ман. Ассалому алейкум акаҷон. Ман подписчик ва мухлиси худтонам. Каналам да аз 1000 подписчик дорам. Минутум буд шудааст. Барои заявка ман заявка додагиам не ки ҳоли ответ надоданд. Нест уже 15-16 рӯз мешавад. Дар бораи ҳамин гап мезадӣ хуб мешидака. То вақте ки заявка метии 15-16 рӯз мешавад, уже бетоқат шудаед. Дар вақти заявка додан дар понч гуфтагие ки примерно 1 моҳ мекашад. Дар асл хеле нест. Мешавад ки аз 3-4 моҳ ҳам зиёд мекашад. Мешавад каналҳое. Бале мешавад каналҳое ки то 1 моҳ уже қабулш мекунанд.
ки волатои ҳастае ки 3-4 моҳ мекашад ждат мекунӣ брат и хелае ки монетизатсия ки шумо вақти падават мекунед ку заявкара мақсад проблему каналтон проблема надошта боша шумо беғарзаи ждат кардан беғарзаи интизор шудан шумо дига ягон кор кардан наметавонед просто ждат мекунед видео кардан мегирем ждат мекунед салом алейкум акам канал фурӯшӣ надоред не ғарибача ака дар бораи суми 1xbet ай киҷо мегирӣ суми 1xbet агар бозӣ кардан та бугӯ ту вақте ки бозӣ мекунӣ агар ро бугӯ ту дар оҷа карта мемонӣ ту коэффициента бурди дар картат мегзара ё ки дар электрони сумуд ё ки дар ягон ҷои дигар агар моро бугӯй барои реклама карданшон ай киҷо мегирем ай хиди компания футажое ки колокольчик подписаться лайк дора ҳаваё да ютуб мехаба авторский савол не ӯ авторский намезанам ӯ як футаже просто ӯ барои истифода бурдане сомон да азорум салом алейкум акама дига канал дар назар доштум дар дига канал ҳамаш видеои хидмай гап дурбин братоз ма дар ҷа фақат саволро ҷавоб метавам як видео дига ба мешавад баъд дар ӯ видео фақат анализи канало мешавад оз дар инҷа мумкин бошад саволотон барои анализи канало инҷа савол ҷавоб намешавад фақат анализи канало мешавад мубин дадоҷонов салом алейкум ака мехоҳам фаҳмам ки ами видеора анзур снимат савол бина бо 4 бор дига нависонда ида ҷавоб додем ку бародар камуна тв салом бародар чӣ хел ютуба взламат мекунӣ фаҳмонед родной чӣ хел ака ма тара фаҳмонам ки ютуба чӣ хел взламат мекунӣ ки пага канали мара взламат кунӣ ихе саволора напурсем ака оиди миллионеро бисёр видео ку и ҳаста ами канали Шарипов лайв фақат оиди ам хели темоа ам добуна шавем вахш тиҷи салом муҳаммад алейкум салом брат барои чӣ ҳаме видеои ма чандташ значоки зард задан баъзеш савзан илтимос амира значокҳои зард маънои ӯро дорад ки монетизатсия кор намекунад барои чӣ хел мекунад ҳаста видеое ки ютуб ҳамуро ба худаш чӣ мекунад и видео рекламодателода подходит намекунад мақсад ягон причина дора ҳамун видео ки рекламодателда подходит намекунад дар ӯ монетизатсия гирё намекунад вақте ки як видео значоки савз дорад зард дорад ҳамуро нигоҳ кун ки ҳамуро чӣ кор карда ҳамун чӣ разница дорад ҳамун чӣ фарқияти дора ҳамун ошибкота накард мумкин ай ки ай сабаби картинка ҳам мекунад картинкаш не то боша название видеоро аҳамият метаҳанд содержимои видеоро аҳамият метаҳанд барои чӣ мара каналам ютуб монетизатсияша қабул кардаги яъне ки ман ҳамин чиша нафаҳмидам ҳамин номери картара киҷошда бинависам ки штоби сум картада бигзарад ма таъда ссилка мемонам бародар медрой ҳа дробна тамошо мекунем описания видеода артуч официал ака реклама мекунен и чанс май даниёи телеграм оз инҷа мебурояд ҳай видеода бинавис мекунем сумпумша мегумта сомон сафаров акай муҳаммад салом алейкум алейкум салом акаҷон ман ҳозирашда дар хитоём ман мехоҳам блогер бишам не ки рости гап то ҳозира накардам ягон видео не ки дар инстаграм дорум группа ки подписчикои бисёр дорам агар ки бихонен ягон хел намеша ҳамкорӣ кунем ё ки ягон хел ёрдам карда наметавонем мара ака дар масъалаи канал монтаж видео карда метавонам кам кам ждат мекунам ҷавобшо ака хайна брат фикр кардем масъалаи канал метонистаи дар инстаграм группа доштаи монтаж карда метонистаи ҳама корро метонистаи ту дига чӣ ёрдам дар кор мешавад ту дига ягон ёрдам дар кор нест совет ягон ёрдами оиди совет боша пурсен ма ҷавобтон мегардонам не ки тамаи коршо метонистаи дига чӣ дига ягон проблема дар нест главни монтажай канал сохта метонистаи монтаж карда метонистаи видео карда снимат карда метонистаи темата биё мавзута я мавзуи биё ки ҳам мавзура ту бифаҳмӣ тамом дар ҳам мавзу доири ҳам мавзуи худ гап зада рафтан мегирӣ мисол мавзуи шумо вақти нав блогер мешен мисол шумо аввал мавзӯъ биёвед як мавзӯе ки шумо дар доираи ҳам мавзӯъ як чӣ мефаҳмед шумо хел баъд ҳам хаста намешен ҳам монда намешен ҳам дилгир намешен ҳам шумо дақиқ намешавад шумо мавзӯъро кардаистед ки мефаҳменш шамир гадоев брат ма канал надорум леки кушоданим ба запис экран видео конкретни каданим сум кор карда мешавад ба запис экран то мақсад дуруни ҳамун настройкаҳои телефона ягон компютер ягон ҷоро фаҳмондани аст скриншоти экрана запис карда сум кор карда в принципе мешавад не ки гап дар ҷае ки хели канал подписчик бисёр намегирад аудитория калон надорад масалан чира нишон медиҳӣ чӣ хел кадом программаро скачат кунем чӣ хел кадом чира чӣ кунем ира ки тамошо мекунад ҳаста ҳо тамошо мекунад одами кам судайс тиҷи салом акаҷон сози маем муслим тиҷи гапот ҳамаш фаҳмо гап нест не ки ма як хел видеоҳома худам сиёмка мекунам амри маъруфҳома мепартовам ак ба гуфти шумо акаҷон ба чӣ хел кунем як хел ака чӣ хел ма як хел видеома худам сиёмка мекунам як хел яъне ҳамаша бояд худ сиёмка кунем ва аму
амри маъруфҳома мепартом. Амри маъруфҳо яъне ки уже амри маъруфи Хитай мақсад. Ин видеои Хитай нормалия мешавад. Ё ки мисол хеле мисол мегирем. Ту амри маъруфи Хитай мепартои, бо амри маъруфи ягон одами дигара сиёмка мекунӣ мепартои. Не ки ҳамун амри маъруфи дига одаме ки мепартои ту ҳамун дар YouTube нест. И ҳам видеои ту ҳисоб мешавад. Ва бо ма дар видеои пешина гуфтагӣ будам дар бораи видео гирифтан ай YouTube мумкин ай. YouTube худаш правила дорад. Видео ту метавонӣ ай дига каналам ҳатто бигирӣ дар канали худ истифода барӣ. Не ки чӣ гуна бидороин канали ма тамошо кунен видео дар бораи рекордома кардагим, видео дар бораи ягон фокусу ягон чӣ кардагим ҳамура бинен. Ма дар бораи рекорд дар шумо гап задистам. Ман намешавад ки бугум ки фалон одами намехели кор кардай, ма шуморо видеоро нишон натам. Чӣ мегӯ чӣ кор кардай? Ман надистам ку. Барои кор мо бояд шуморо видеоро нишон бутам. Дар бораи видео гап задистам, дар барам видеоро ма шуморо нишон дистам. Дар бораи рекорд гап задисти, рекорда нақл кардасти, чӣ нишонаш наметӣ, нишонаш метӣ. Ин масъалаша YouTube дидагия пешакӣ ҳамаеро расчот гирифтагия. И хеле коро абзор мешавад. И хеле чизошам ба назар бигиренда. Фақат дар ҳолат намешавад ту видеои я одами дигара ки дар YouTube каналаш партофтагия, ҳамин хел айгушуш бигириву бе ягон тағйир партои дар канали худат. Анам хел да намешавад, хел мумкин нест. Бардор дар ин видео салом паём расонда намешава ва салом паёмам нанависен. ин видео худаш дароза, на ҳамин сабаб видеои оянда ки агар дар мавзӯи дига мавзӯъ шуд, дар мавзӯи блогерӣ нашава, агар баъд дар оҷа салом паёмо расонда мешавад. барое ки ин видео ози худаш дарози бада. Муваффақият ба ҳама блогерои навичок ва хайр то видеоҳои оянда.